оромгоҳи бозор собир шоири шинохтаи тоҷик дар гӯристони Лучоб, маҳалли дафни шоирону чеҳраҳои шинохтаи тоҷик. ҳунармандону ҳаводоронаш дар рӯзи зодрӯзи бозор собир барои гиромидошти ёди ӯ омадаанд. устод шоири бузургтарини тоҷик ба шумор меравад. шоире аст ки барои худшиносӣ, худогоҳии миллат, барои омӯхтани таърихи миллат, барои умуман адабиёт хизмати бузурге кардааст. агар умр вафо мекард, бозор собир дар ин рӯз 85 сола мешуд. ӯ моҳи майи соли 2018 ва дар синни 79 солагӣ дар шаҳри Сиэтли амрико даргузашт. замони ҷанги дохилӣ, ки барои муддате зиндонӣ шуд, Тоҷикистонро тарк кард. мошине ки барои суд мебиёранд, мошини ҳамун маҳбасхона устода меовардан ва мо давида наздашон мерафтем ки устода мебинем. устод як сумка як бухча баровардан. шаҳрия гуфтам лабай устод, ина ман барои то овардам. ман гумон кардам ки устод либосошона барои шуштан оварда бошанд ки дар маҳбасан. гуфтам чи аст устод? гуфт ки барои ту нон овардам. ин соли 93 буд. солҳои 80-уми қарни гузашта ба ҷунбишҳои озодихоҳиву демократӣ пайваст ва аз бунёдгузорони ҳизби демократии Тоҷикистон буд. барои ҳамин ҳам зиндонӣ шуд. вақте ки мехостанд маро бароранд, гуфтам аввал бозор собира бароред, баъд мана бароред аунҷа. баъд аз муҳоҷират ба амрико бозор собир 2 дафъа ба Тоҷикистон омад ва ҷоиза ҳам гирифт. баъди он ки ба ситоиши давраи коммунистӣ ва раҳбарии Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳури Тоҷикистон пардохт. аммо дар ин миён фақат ашъораш ситоиш мешавад, на он чӣ ки дар бораи сиёсату сиёсатмадорон гуфтааст. бо қарори раиси муҳтарами шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ мактаби бисёр зебои рӯбарӯи иттифоқи нависандаҳо ба номи ӯ гузошта шудааст. шеърҳои ӯ ба мисли забони модарӣ аз хуни сиёвушемро бисёре аз наслҳои пешин ва ҳозира дар Тоҷикистон медонанд ва овозхонҳои зиёди ашъори ӯро ҳам месароянд. сиёвушем аз ҷома сафедонем